Салом алейкум, дӯстони гиромӣ. Навори имрӯзаи мо бахшида шудааст ба захираи интернетии Google My Maps, ё ин ки Google Maps, харитаҳои Google, ки барои дастрасӣ ба он мо бояд пеш аз ҳама дар захираи Gmail пошта дошта бошем ва ба воситаи он ба Google Drive, яъне Google Disk гузарем. Хеле ки пештар низ қайд карда будам, ба воситаи Google Disk мо дар дохили он метавонем бисёре аз имкониятҳои ин захираро истифода барем. Ва барои имрӯз мо ба пункти «Создать ещё» ва Google Мои карты мегузарем. Дар равзанаи нав харитаҳои Google кушода мешаванд, аммо чизе ки мебинед, дар ин ҷо аллакай якчанд имконоти дигар ҳаст, ки шумо метавонед на фақат харитаро тамошо кунед, балки харитаи худро созед. Масалан, барои сохтани харита метавонем аз номгузории он оғоз кунем. Название карты, номи харитаи мо, описание, каме маълумоти муфассалтар оиди он, ки харитаи мо дар бораи чи аст ва ба кадом мавзӯъ бахшида шудааст. Ва яке аз роҳҳои осонтарини импорт, яъне мо бояд пешакӣ аллакай дар ҳуҷҷати Excel маълумоти худро омода созем. Ва чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо ман дар бораи шаҳрҳои марказии Ҷумҳурии Тоҷикистон каме маълумот омода кардагӣ ҳастам, ки аз се сутун иборат аст. Сутуни аввал номи шаҳр, сутуни дуюм маълумоти муфассал дар оиди ин шаҳр, дар бораи ҳамин шаҳр, ва сутуни сеюм ишора ба маълумоти муфассал оиди ин шаҳр дар сомонаи Википедия. Онро импорт мекунем ва чӣ хеле ки мебинед, дар қадами аввал аз мо мепурсанд, ки дар кадоме аз ин сутунҳо номи шаҳрҳо омода аст. Мо сутуни городро интихоб мекунем, чунки дар сутунчаи город мо номҳои шаҳрҳоро гузошта будем. Ва ба таври автоматӣ худи харитаи Google ба мо ин шаҳрҳоро дар харита қайд мекунанд. Ва чӣ хеле ки мебинед, мо метавонем инчунин ранги маркерҳоро тағйир диҳем, метавонем як ба як онро тағйир диҳем, аммо вақте ки мо, масалан, гӯем, аз стиль интихоб мекунем, яъне стиль ва ба номи шаҳр мекунем, чунки номҳои шаҳрҳо гуногун аст, пас рангҳояш низ гуногун мешавад. Агар ки ягон рангаш ба мо писанд наояд, мо метавонем албатта онро тағйир диҳем, то ки фарқият, яъне контраст байни рангҳо боз ҳам зиёдтар шавад, аз ҳамдигар боз ҳам зиёдтар фарқ кунанд. Ва чӣ хеле ки мебинем, ҳангоми пахш кардан ба болои номи шаҳр чунин як равзаначаи худе кушода мешавад, ки дар он мо метавонем низ аксҳои иловагӣ ба он ворид кунем, дар он ҷой диҳем. Ва чӣ ки мебинед, ба воситаи пахш кардани тугмачаи аломати ҷамъ, плюс, ҳамаи аксҳои навбатиро низ вориди захира кардан мумкин аст. Яъне ба ҳар як пункти географӣ, ба ҳар як шаҳре, ки мо дар он қайд кардем, онро метавонем аксҳои алоҳидаро низ зам кунем. Ва чӣ хеле ки мебинед, ҳам номи шаҳр, пас аз он ки онро зам кардем, аксҳои навро, сохранитьро пахш мекунем ва ҳар як шаҳр аз номи шаҳр ҳамчун сарлавҳа, якчанд акс, ки дар шакли слайд-шоу аст, ва каме маълумот дар бораи он. Агар ки хоҳем, ки видео пайваст кунем, зам кунем, пас боз ҳамон саҳифаро мекушоем ва агар ки видео аллакай пешакӣ омода карда бошем, ман чизе ки аллакай омода кардагӣ ҳастам, суроғаи онро дар ссылка на YouTube видео ҷойгир мекунем ва ба ғайр аз аксҳо инчунин видеои шумо низ намудор мешавад. Бо ин роҳ мо метавонем Аксҳо ва видеоҳоро ба тамоми шаҳрҳое, ки дар харита онҳоро қайд кардагӣ ҳастем, зам кунем. Ва ҳамин тариқ чун як маводи интерактивӣ, як харитаи интерактивӣ сохта мумкин аст, ки шумо метавонед дар он хеле маълумоти зиёдро ҷой диҳед. Аз маълумоти матнӣ оғоз карда то аксу видеоҳо. Ва умуман чунин мавод хеле базеб аст. Агар аҳамият диҳед, он ғайриоддӣ аст ва хусусан ҳангоми нақл кардан дар бораи ягон сафар, нақл кардан дар бораи ягон мавзеъҳои географӣ ин чиз хеле муфид аст. Инчунин он чизе, ки мо слой мегӯем, яъне қабатҳои ин харита, дар ин ҷо дар харитаҳои Google номи онро слой мегӯянд дар забони русӣ. Онро низ номгузорӣ карда мумкин аст ва боло он ба воситаи мушак пахш мекунед ва ном мегузоред. Биёед, акнун имкониятҳои ин захираро мебинем, ки боз чӣ гуна имконият ба мо фароҳам меорад. Агар ҷадвалро интихоб кунем, мо метавонем масофаи байни шаҳрҳоро чен кунем ва ба таври автоматӣ, агар ки нигоҳ кунем, агар мо хати худро сарбаста кунем, пас ҳам дарозии периметр ва ҳам масоҳате, ки ин хати сарбастаи мо онро ишора мекунад, мо метавонем чен кунем. Дуюм, ин тирчаҳо маъно онро дорад, ки мо метавонем ягон масири ҳаракатро нишон диҳем. Барои он ки шаҳрҳои мо интихоб кардаро пайваст кунем, танҳо добавить новый пунктро пахш карда, шаҳрро аз болои харита интихоб мекунем. Ва ҳамин тариқ қабати нав пайдо мешавад, ки дар он аллакай масири ҳаракат нишон дода мешавад. Масири ҳаракатро худи харитаи Google ба таври автоматӣ худаш ҷойгир мекунад, ки ин роҳҳои автомобилгард мебошад, ки шаҳрҳоро пайваст мекунад, баъд ҳамин роҳҳоро ишора мекунад. Нарисовать линию. Ин боз як имконияти иловагӣ аст. Дар он ҷое, ки фарз кардем, мо шаҳр надорем, аниқтараш гӯем, ки мавзеъҳое ҳастанд, ки онро қайд кардан лозим аст дар алоҳидагӣ ва худи харитаи Google онро қайд накардааст, мо метавонем он як бисёркунҷае кашида ба воситаи линия, яъне хатҳо, онро ишора кунем. Ва маркери алоҳида аллакай боз дахл дорад ба он чизе, ки яъне ба он мавзӯе, ки мавзеъҳое, ки дар харита ишора нашуданд, ва мо мехоҳем онро ишора кунем. Дар дилхоҳ ҷо пас аз интихоб кардани маркер мо метавонем онро гузорем ва маълумоте, ки ба шаҳрҳо вобаста аст, онро ҷой диҳем. Аз бахши базовая карта мо метавонем яке аз 9 намуд харитаҳое, ки яъне шакли харита, намуди харитаҳоро, ки ба мо харитаи Google пешниҳод мекунанд, интихоб кунем. Айни ҳол барои боз ҳам хубтар намудор шудани шаҳрҳо ё масири ҳаракате, ки мо ишора кардагӣ ҳастем, мо як харитаи равшантарро интихоб мекунем. Задать область просмотра по умолчанию, аз меню онро интихоб мекунем, то ин ки маҳз дар ҳамин масштаб ба мо харита нишон дода шавад. Биёед мебинем, ки харитаи мо чӣ гуна намуд дошта метавонад барои аллакай хонанда дар дохили сомона. Ҳангоми пахш кардан ба болои маркерҳои ин ё он шаҳр, чунон ки мебинед, каме вақт лозим аст, то ин ки аксҳои ба он зам гардида дар саҳифаи мо нишон дода шавад. Ва ба воситаи тирчаҳои росту чап мо метавонем аксҳоро тағйир, яъне иваз кунем ва бибинем, ки акси навбатӣ чи аст ва кадом видеоҳо ҷойгир шудааст. Чунин барои кор барои ҳамаи шаҳрҳо якхел аст. Мегузорем ба харита, мекунем задать область просмотра по умолчанию дар он масштабе, ки мо мехоҳем бубинем, ва мекунем, пахш мекунем ба бахши поделиться. Дар он включить для всех в интернете интихоб мекунем, то ин ки тавонем харитаро дар сомонаи худ ҷойгир кунем. Боз ба меню мегузарем ва добавить на сайтро интихоб мекунем. Дар афзунаи коди кушодашуда коди пешниҳодгаштаро хабардор карда дар дохили сомонаи худ мегузорем ва мисли оне ки ҳар дафъа мо мекунем, ду параметр онро тағйир додан мумкин аст. Биёед аввал бибинем, ки бе тағйир додани параметрҳо харита чӣ гуна шакл намуд мегирад. Чӣ ки мебинед, бари харита аз бари мақолаи мо хурдтар аст. Пас биёед онро чунин кунем, ки ба таври автоматӣ худаш бари мақолаи моро гирад. Ҳуҷҷат ба чен кардани бар нест, танҳо ба ин код назар мекунем ва бахши width, яъне ширина бар, онро ба 100% тағйир медиҳем. Height, яъне баландӣ, онро низ каме зиёдтар метавонем кунем, то ки беҳтар намудор шавад. Бори дигар мегузарем ба саҳифае, ки харита ҷойгир шудааст, ва чӣ ки акнун мебинед, пас аз якчанд сония харитаи мо ба таври автоматӣ бари мақолаи моро мегирад, яъне 100% ҷойгир мешавад. Ва чӣ ки мебинем, ҳангоми пахш кардан ба болои маркерҳои ин ё он шаҳрҳо аксҳои замима гардида ва ном ва маълумоти муфассалтар оиди он дар новобаста худи равзанаи ҳамин харита нишон дода мешавад. Аксҳоро низ дар ҳамин ҷо тамошо карда метавонед, видеоро низ дар ҳамин ҷо тамошо мекунед. Чунин харитаҳо албатта на фақат ба мавзӯъҳои сайёҳӣ сохтан мумкин аст, инчунин умуман ба тамом мавзӯъҳое, ки вобаста ба ягон мавзеи географӣ ҳастанд, вобаста ба ягон шаҳр ҳастанд, сохтан мумкин аст. Ин метавонад ҳам дар таҳқиқотҳои журналистӣ истифода бурда шавад, ҳам дар блог истифода бурда шавад. Аз ҷиҳати гӯем бизнес нигоҳ кунем, пас шумо метавонед, агар корхонаи калон бошад, фирмаҳои филиалҳои онро ишора кунед дар харита. Ва умуман ин аллакай аз таҳайюлоти шумо вобаста аст, ки чӣ гуна харитаро мешавад истифода бурд, аммо чунин як имкониятҳои хеле васеъро харитаи Google ба мо пешниҳод мекунад. Ташаккур барои диққат ва ин буд навори омӯзишии мо. То боздид.